Ассалому ака. Здравствуйте. Акаҷон, ман дар телефони 12 Pro Max дар курай дорем? О, хоҳарҷон, ина iPhone 12 Pro Max память 256 гига 13 000 сомон. Арзонтараш нест? Миёвем, арзонтараш ҳаст. Ина Samsung A51 2000 сомон. Не, акаҷон, иам қимата ҳаста, бо арзонтар. Ина Nokia Билайн 170 сомон, арзон. Не, ака, мада мақсад телефоне дар кора, ки занг зада бишавад, тамом. Қар ҳамира болошда обрез, занг мезанам. Ой, наи мешава. Ба ин чанд сумай? И айсоби ман туда бепул подарка. О, чӣ хезур, уже зангм задестан. Алло, очаҷон, ина ман омадам. Чхелюча, чхели зан. Тоба, камбахт, тоба, тоба.